ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони доимии канали мо. Шодазон ҳастам, ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. дӯстони азиз, ҳозир барои шумо мехоҳам беҳтарин абаяҳои дубайскиро нишон диҳам, ки ҳамроҳи шарфҳошонай беҳад сифати хуб доранд. Ина чӣ тавре ки мебинед, сангчаҳошон тоза, нархошон 1000 сомон. ин видеоро ман аз 4 дарвозаи Корвон тарафи Мираж ба навор гирифтагӣ ҳастам. Якум ряд. Агар хоҳед биёед аз наздик бинед анами абаяҳои камёфт ки мисол дар ҳар куҷо нестанд, фақат дар магазинҳои қиматӣ фурӯхта мешаванд. анами хел нархҳо дора, мисол 1000 сомонӣ. марҳамат, ман дар дигар нуқтаи савдо дида будам, иноро қиматтар буд. агар хоҳед мисол метавонед дархост кунед анамихе абаяҳои хушрӯ ҳамроҳи шарфҳошон. ана инш боша ваяй тройкаяй ҳам шарф дора, ҳам курта ва абая. дигарош боша шарфу абаяи холиян. бинед чӣ қадр хушрӯ. сангчаҳои зардоршам ҳастай. поёношон ку тамоман аҷоиборо дода шудагиай. ино абаяҳои тобистонаян. сифатошон беҳтарин. бисёртар хоҳиш мекарданд ки ягон абаяҳои қиматиро нишон диҳед. марҳамат, тамошо кунед дӯстони азиз. чӣ хеле ки шумо ёд доред, касоне ки ҳар видеои моро тамошо мекунанд, ман абаяҳои 140 сомонаву 150 сомонарам ба навор гирифтагӣ ҳастам. видеош дар каналмон ҳаст. ино бошанд абаяҳои дубайскии якум сорт. аҷоиб хушрӯ. метавонед ки дархост кунед, доставка мекунем. шарфҳошонам шарфҳои хушрӯ ҳамроҳуш. анами чӣ тавре ки худаш сангчаҳои якум сорт кати сангчаҳои беҳтарин катиёро дода шудагиай. шарфҳошонам ҳам хеле дора. ана ин куртои туркия дӯстони азиз, балшмеркаян. ино нархошон 370 сомонӣ гуфтанд. аз ин 3-4 ранг дора. на марҳамат, агар хоҳед балшмеркаву куртои туркӣ, ина сурхуш, метавонед дархост кунед. чӣ хеле ки гуфтам, ин видеора ман аз Корвон 4 дарвоза якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. тарафи Мираж метавонед биёед, аз наздик бинед. анаи паплинои балшмеркаи билмандо турецкӣ, инора 270 ба фикрам гуфт. набинед чӣ қадар хушрӯ, гулмайда, касоне ки нағз мебинанд. ана иншам ҳама хел гулуш. абзори паплинои туркии моро тамошо карда бошед, дида будед ки ин паплино чӣ хел нарх доранд. 250-300 нарха. иҷада боша инаи рубашкагӣ, вале абманкая дӯстони азиз, то поёна тугма дора, не ки кушода намешава. абманка духтагиян. балшмерка 270 сомон. тигриш тигри туркияй материалаш. на марҳамат, инаишам ҳама хел бисёр ҳам сифати баланд, хушрӯ. иншаалло ки ман кӯшиш мекунам боз ҳам барои шумо ягон ҷои дигара бо бинам. агар шава боз ҳам анамихе куртои балшмеркара ба навор гирам. бисёртар духтарако менависанд ки бисёр вақт шумо куртоҳо барои харобако ба навор мегиред. имрӯз боша кӯшиш кардам ки амхе камакак балшмеркаам бошад. иҷада боша инаи ваё встреча комбахтои туркӣ ба навор гирифтем. ин куртоҳошон ба фикрам ки хато накунам агар 470-480 сомониян. ина марҳамат, бисёр ҳам хушрӯ, тоза туркиш. ино мисол размерои 50, 54, 56 ба фикрам ҳастай доранд. ана як чизи дига дӯстони азиз, ки ҳаминора ваёшам ҳастай борои арзонош. мисол ай туркия нево аз дигар ҷо амон встреча комбахто 150 сумашам ҳаст. иҷа боша дӯстони азиз, хостам туникора барои шумо нишон диҳам. иноям туркияй, аз зону поён, паплини тоза туркӣ кати духта шудагиай. пешакошон амхе оро дода шудагиай. нархшон 220 сомон. инчунин ҳаст 160 сомонҳош. ҳозир нишон медиҳам кам кам. шумо тамошо кунед. ана ин рубашка низ хушрӯвай, инам туркияй. на марҳамат, ин видеоша боша дӯстони азиз, ман аз Мираж, аз тарафи Мираж 4 дарвоза 3 ряд ба навор гирифтагӣ. аллакай дигар нуқтаи савдояй.
ана ин цвета бинед чӣ қадар хушрӯ рангаш минтоловый. ира вай дӯстони азиз, и сабзу сиёҳ ино то заминай дарозишон. нархшон 250 сомонӣ. сифаташ аҷоиб хушрӯ. паплинашам хағавсай. паплини тоза туркӣ. марҳамат то размери 50 доранд. агар хоҳед вай кунед, дархост кунед, доставка мекунем. марҳамат. хеле ва хеле модели хушрӯ, фасони хушрӯ. оз дигар намудшам ҳаст, ваям нишон метиҳам. тамошо кунед. анамхе рубашко ҳаст дӯстони азиз. чӣ тавре ки гуфтам, рубашко аз 160 сомон сар мешавад то 220 сомона. киртои дарозаш бошад то инами нархошон 250-260 сомон. инамиам дарозай то заминай дарозишон. коричневи дораву анамхе розвича. дариҷа сафедча омадай, вале ин розвича камакак пудрови цветай дӯстони азиз. пешакоша бинед чӣ хушрӯай. ина материалаш паплини ғавси туркӣ. аз наздик хостум нишонтим ки шумо бинед остинош резинка кардагиай. дариҷа боша анамхе ҷинсҳои дароз, ино аз зону поёнанд. нархошон якташ 210 сомон, якташ 220 сомон, дарозтараш 220 сомонай. капшондор ҳастай, бе капшонка. ина марҳамат, бе капшонкаш, остинош ҳамаш жемчукай. ҷинси тобистона тунук туркӣ. хоҳишмандон нависед. остинош 3/4 мешава. тугма дора. метавонед ки касоне ки остин 3/4 мепӯшанд, метавонед остиноша калта кунед. ину марҳамат. ози бо дигар хелошам нишон метиҳам. тамошо карда интихоб намоед. анамхел дӯстони азиз, ҳамаи он дархостҳое ки шумо кардагӣ ҳастед, албатта ки ман ба назар гирифтагӣ ҳастам. ози мехоҳам камакак дар бораям гап занам. алал хусус ҳами косметикаро менависанд ки ба навор гиред. тамошобинони азиз, намедонам бовар мекунед ё не, қариб ҳами 3 маротиба ҳам хел вай ният карда рафтагӣ ҳастам ки косметикаро ман имрӯз ба навор мегирам, вале чун мерам мепурсам, не меган ё ягон гапи дигар мегӯянд ҳами савдогаро. дигар амрӯз ман ба навор намегираму дигар ҷо мерам, дигар чиза мисол видео карда пешниҳод мекунам. албатта ки ман кӯшиш мекунам ягон ҷое ёвам ки иҷозат диҳанд, ҳами косметикаҳоро абзор мекунам барои духтарои мо ки бисёртар мепурсанд. ина марҳамат, ина ино бошад. туникои туркӣ 70 сомон майка. иҷада буруко ҳастай, бурукои ҷинс. бурукои ҷинс аз 90 сомон сар меша то 250 сомона. иҷа ҳам бойфренд ҳастай, ҳам анамхе приталниё ҳастай ва инчунин ҳози сплашной биромадагиай кушод. ина марҳамат туркӣ. маникен будагӣ неву дигариша бинед 250 сомон. анами туркӣ тоза. рангаш ранги тобистонаяй, грязный ҷинсай. рангаш сафед. худаш посадкаш баландай, высокая посадка. дариҷа бошад намхе двойка, беҳа двойкаи хушрӯ 280 сомон. тоза туркӣ. рубашка дора ва буруки намхе кушод. материалаш жатка буринай, жаткаи туркии якум сорт. ина рангоша бинед. касоне ки амхели двойка мехоҳад, ина ба назар бигиред. остиношон дарозай, 3/4 карда мешавад. спушни плечояй бинед. бисёр ҳам клеткои хушрӯ. бовар кунед, материалш аҷоиб хушрӯва. ира сифатшам хучам кушотаки хушрӯ места. ино балшмеркан. агар хоҳед, марҳамат, нависед, дархост кунед, мо доставка мекунем. дӯстони азиз, иҷараи корвонай хостам чира нишонтим. анами корвон ситяй наздашта нулевой дарвозаяй. иҷа боша ана пажарка, назди пажаркада якум дарвоза сар меша.
бисёр вақт мепурсанд ки нулевой дарвоза дар куҷояй. Барои ҳавай ина ман видео кардам ва пешниҳоди шумо гардонам ки бинед ки нулевой дарвоза пеш аз